магазин Реалфон телефон нахарен то вақте ки ҳамин видеоро то охираш тамошо накунед. Салому алайкум дӯстон, якамон омадагиян сета телефон гирифтага дета Samsung A16 ва якта дигар телефони Tecno Camon 40 Pro 5G. Camon 40 Pro 5G таксикат худо хоҳад равон мекунем ба як рафиқи дигаре ва ин Samsung A16 ака ба кира гирифтем. ира ба ёр рафиқора туна кадом тараф омадем? мо тарафи метро Аминский. Ай метро Аминский омадага нарх наро чӣ хеле акадам? Эша беҳтарина нисбат ба дигар магазинҳо 2-3000 фарқ дора бо ина падарка дора хашин. Ҳар магазин ака ҳар хел савдо мекунаву шумо видеои моро аҷо тамошо кардем ака? YouTube. Оқа YouTube, Telegram нанестен? Не, ман YouTube. Telegram да акидо гузарен, Telegram канали Реалфон Москваро пайгирӣ кунен, даҷа ҳамарӯза нарх наво аксиё ҳамашон пай дар пай ҳар рӯз мепартем дамоҷа метонем ки хутон тамошо кунем. Плюси ин телефонҳоро якамон гирифтага ясола гарантия бо яктаи дига ҷа падарка мегира худо хоҳад мебинем ки падарка якамон чӣ мебуря. А16 чанд сум галти дака? 15000 чихол стеклош бепул. Ин гап нест ака, агар рӯзои ҷумъа биёен чихол стеклош беплай дар магазин Реалфон 856 15000 рубл. Если что 11500 шамни ҳаста. Метонем ки ҳамаи памятошо ҳамон телеграми гуфтагим фони тамошо кунен. Аҷа ака сета падарка як бора бигирен, дута баи акаро якта дига баи акара. Хуб, мекушоем ай падарка якамон чӣ мебурояд. Нафарое ки аймон телефон харидорӣ мекунанд, соҳиби ҳам хел падарко мешаванд. Если что доставка ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва ҳама шаҳру ноҳияи Тоҷикистон дорем. Ай падарка якамон буромад, якта падаркаи AirPods Max Barafon. Ай дигариш буромад якта соати Aura, соати арабӣ Aura яка. Ай сеюмаш буромад якта иншам соати Aura. Ин яка дута соат, якта дига нахел наушники кори калон ака рӯзои нағз истифода кунед. Ин соатҳои максимум любой магазин агар савдо шаванд 3000 рубл савдо мешаванд. дар ин комплекция хеле бо размер майдакнакам дора если что. Бачаҳо да чӣ гуфтанен ака? бачаҳо да гуфтанем ки телефонҳои арзонай бо болои падарка дора. фақат рӯзои ҷумъа чихол стеклош падарка. ба хотири рӯз ҷумъа биёен харидорӣ кунем. гам нест ака рӯзои нағз истифода кунен. ҳанотон ба худо. Калон шумо